салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайка бобугира бизанед дӯстони азиз ва навора поделитсия кунед дӯстони азиз. Ташаккури зиёд. Рафтем навора тамошо мекунем. Касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Фақат илтимос дӯстони азиз, бо маълумоти пурра рӯй кунед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар сентри Рудакӣ, Ленинский район, дар бари қасри Фарҳанг, дар назди бозори Сафина, рӯбарӯи таксиҳо ва маршруткаҳо. Як хонага квартира қарор дорад дар 9 этаж, 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 147 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳамаша 100% ҳуҷҷатуша карда дар дастон метиҳад. хона сохтмонаш рафтааст, чегона ки дар сурат мебинед, ҳамин намуддо ҳаста. хона яъне коробка мебошад дӯстони азиз, доми 10 этажа мешавад. харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. дар навор хеле хонаҳои арзон мебошанд дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Балх. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мекунанд. дӯстони азиз, хона айни ҳоли коробка мебошад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. харидор аниқ бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва заҳмат набошад дӯстони азиз, навора поделитсия мекунед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Борбад, 9 микрорайон, рӯбарӯи бозори Сомониё, назди мактаб ва беморхона. як хонага квартира қарор дорад дар 2 этаж, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хеле арзон, 157 000 сомонӣ бо савдо мекунанд дӯстони азиз. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад дорад ва хона ремонти фасонам дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд дӯстони азиз. ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. зинда бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46 микрорайон. як хонага квартира дар 11 этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дом сохтмонаш рафтааст, доми 17 этажа мебошад. сохтмонаш айни ҳол дар 7 этаж мебошад дӯстони азиз. харидор бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. чигуна ки дар суратҳо мебинед, дом ҳамин ҳола дорад, сохтмон рафтааст. аз номи канал гап зада, ба шумо иншоалло арзон мекунанд дӯстони азиз. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошанд. раҳмати калон ба дастгирии некатон. ташаккур дӯстони азиз. панотон ба худо. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза хонаҳои замин ва заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, навора поделитсия кунед. ташаккури зиёд. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамҳои мо дар экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, бо маълумоти пурра реклама мекунем, рекламаш бесумай. саломат бошед дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар Норак, ҷамоати дуконӣ, деҳаи Кӯли Лахча. 4 сотиқ замин назди ҳавлигӣ мебошад ва 3 дар хона бо коридор, кухни дар даруни хона мебошад ва боз 8 сотиқ замини боғ дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ду тарафи ҳавлин маҳкам мебошад.
об свет дорад. сохтмони хона чигуне ки мебинед нопура мебошад. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад, рақамош дар экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо ватсап ҳастак. инак дӯстони азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, деҳаи пушкин. 11 сотиқ замин, бетони 4 дар хона рехтагӣ тайёр мебошад ва об свет ҳуҷҷат дорад. гирди замин маҳкам мебошад. дар наздикии замин масҷид, мактаб, беморхона мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи $13800. боз арзонам мешаванд. харидори аниқ бошад. замин срочна фурӯхта мешавад. рақамоша дар рӯи экран мемонем. дар рақамошон ватсап имо доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, рафтем наворро тамошо мекунем. дар навор хонаҳои арзон мебошанд. дӯстони азиз, ва хоҳишои худтонро метавонед ки дар комментария нависед. инак дӯстони азизи ман, хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, 9 километр дар наздикии кирпичзавод. аз канечкаи троллейбус 1 километр роҳ ҳаст. 6 сотиқ замин, 4 дар хона бо коридор. як хонааш дараш алоҳида мебошад. 3 хонаи дигараш ремонт доранд. хонаи алоҳида будагиш ремонт надорад. фурӯхта мешавад бо нархи $270,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат дорад. гирди ҳавлинам маҳкам мебошад. хона 100% мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дар ҷои беҳтаринам қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро метавонед ки дастрас намоед. зинда бошед. рафтем наворро тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш накунед. дӯстони азиз, саломат бошед. инак дӯстони азиз, хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри кӯлобо, пеши дарвозаи кӯлоб. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, бетонаш рехтагӣ тайёр мебошад, чигуне ки дар сурат мебинед. ва боз як хонаи временка, аловхона, чакдонхона якҷо мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи $70,000 сомон. хеле арзон мебошад ва боз ҳам арзонам мекунанд. хона дорои дарвозане мебошад. об свет ҳама 100% мебошад. рафта хонаро рост карда зиндагиро давом метиҳед. дӯстони азиз, саломат бошед. ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем. худованд аз ҳар якадоми шумо розӣ бошад. паноҳтон ба худо то навори дигар. худованд нигаҳбони ҳар якадоми мо шумо бошад. зиндаву саломат бошед. иншоалло ки навора падилица мекунед ва моро дастгирӣ мекунед.